нисбати Манучер ва Саъдӣ ду ҷавони 18-сола ва ҳамзамон маъмурони нуқтаҳои бозиҳои компютерӣ протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. Раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар душанбе хабар дод ки бо мақсади пешгирии воридшавии ноболиғон ба марказҳои бозиҳои компютерӣ кормандони мақомоти милитсияи шаҳри Душанбе ба таври ҳамешагӣ рейду амалиётҳои пешгирикунандаро доир мекунанд. Дар натиҷаи баргузории рейди навбатӣ дар нуқтаи бозиҳои компютерӣ воқеъ дар кӯчаи Неъмат Қарабоев ноболиғони зиёде машғули бозиҳои зараровари компютерианд. Зимни санҷиш муайян карда шуд ки маркази компютерӣ мазкур ба шаҳрванд Раҷабзода Манучер Гулмуҳаммад санаи таваллудаш 12/06/2003 истиқоматкунандаи ноҳияи 5 деҳаи Правда донишҷӯи курси якуми коллеҷи ҷумҳуриявии факултети фарматсевт тааллуқ дорад. Вобаста ба ҳолати мазкур нисбати Раҷабзода Манучер протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда нисбаташ ҷазо дар намуди ҷаримаи маъмурӣ ба андозаи 3 нишондиҳанда барои ҳисобҳо татбиқ карда шуд. Манбаъ хабар медиҳад ки дар ҷараёни амалиёти мазкур муайян карда шуд ки маъмури маркази компютерӣ Оазиз шаҳрванд Нуров Саъдӣ санаи таваллудаш 15/03/2003 истиқоматкунандаи кӯчаи Синои шаҳри Душанбе талаботи муқаррар намудаи шаҳрдорӣ оид ба реҷаи кориро риоя накардааст. Гарчанде қаблан аз ҷониби кормандони милитсия расман огоҳонида шуда бошад, ном бурда берун аз соати муайяншуда ба фаъолияти ғайриқонунӣ машғул гаштааст. Вобаста ба ҳолати мазкур нисбати шаҳрванд Нуров Саъдӣ протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда нисбаташ суд ҷазо дар намуди ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 5 шабона рӯз татбиқ намуд.